ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара корҳои ободониву созандагӣ вусъат меёбад. Дар ин раванд саҳми сокинону соҳибкорон дар ободонии ватан назаррас буда, ҳар яке кӯшиш ба харҷ медиҳанд дар ободии диёри худ саҳми босазо гузорад. Дар доираи ободкориҳо бо иқдоми сокинони деҳаи чордеҳи ҷамоати диёти Зумрад зиёда аз 5 километр хатти оби нӯшокии деҳа аз нафтсозӣ ва мавриди истифода қарор дода шуд. Ин тадбирандешиҳо ҷиҳати ҳалли мушкилоти дастрасии аҳолӣ бо оби нӯшокӣ дар деҳот рӯи кор омаданд. Бояд гуфт ки хатти оби нӯшокии деҳа бо гузашти солҳо фарсуда гардида буд. Бо амалӣ гардидани ин иқдом зиёда аз 4000 сокинони деҳа имкон пайдо намуданд ки минбаъд аз оби тозаи нӯшокӣ истифода намоянд. мардуми сарбаланди деҳаи чордеҳи ҷамоати деҳоти Зумрад тасмим гирифтанд ки қубурҳои фарсудаи кӯҳнаи обгузари деҳаи чордеҳро бо қубурҳои нав иваз намоянд ки ин қубурҳои нав аз миёни деҳа мегузарад ки ин маблағи он зиёда аз 300 000 сомониро ташкил медиҳад ки аз тарафи сокинони деҳаи чордеҳ бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади созандагии ободкорӣ ҷамъоварӣ карда шудааст. ҳамчунин дар назар аст ки 5000 метр роҳҳои деҳа аз тарафи сокинони деҳа бо иқдоми соҳибкорони деҳа асфалтпӯш карда мешавад. дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ қубурҳои фарсудашуда дар иншооти мазкур бо қубурҳои муосири полиэтиленӣ ба пуррагӣ иваз карда шуда, барои саривақт ва дар муҳлати муайяншуда анҷом ёфтани он мутахассис ва коргарони маҳаллӣ ҷалб карда шуданд. Сокинон аз дастрасӣ ба оби ошомиданӣ изҳори хушнудӣ карда таъкид намуданд ки соҳибкорон ва мардуми деҳа минбаъд низ ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ кӯшиш ба харҷ хоҳанд дод. ният дорем ки боз ба ҳамин иқдоми ҳамин мардуми маҳалла як трансформатори 400 гирифта ҳамун маҳаллаи боло мегун маҳаллаи аз ҷиҳати барқ таъмин кардан ба саҳмгузор бошем ва мардум ҳаминам ҳозир дар нақшаҳомо ҳаст. то ахири сола албатта мекунем. таъмини оби тозаи ошомиданӣ ба сокинон ва ҳалли мушкилоти дар ин самт ҷой дошта, идомаи татбиқи ташаббусҳои шоёни роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда, он марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. Собир Аюбӣ, шаҳри Исфара, ахбор.